ҳақиқат роҷеъ ба шумо ҳамон аст ки худо роҷеъ ба шумо чӣ гуфтааст ва ин аст худбаҳодиҳии солими шумо. худо мегӯяд ки шумо дӯст доштаед. ҳар касе дар рӯи олам мехоҳад писандида бошад. махсусан ҷавонон мехоҳанд ки писандидаи падарони худ бошанд. чӣ хуб аст ки муҳаббати худо кӯркӯрона нест. худо намегӯяд ки ба тамоми камбудиҳот нигоҳ намекунаму дӯстат медорам. ин муҳаббати қобили идрок аст. худо шуморо пурра мешиносад, лекин дӯст медорад. калом мегӯяд: худовандо, маро тафтиш намудаӣ ва мешиносӣ. ту шину хези маро медонӣ, андешаҳои маро аз дур мефаҳмӣ. атвор ва кирдори маро санҷидаӣ ва ҳамаи роҳҳоям ба ту маълум аст. калимае ҳанӯз бар забонам нест ки ту, эй Худованд, онро ба куллӣ медонӣ. он касе ки шуморо беҳтар мешиносад, зиёдтар дӯст медорад. дар ин бора таронае ҳаст ки ман дӯст доштаам ном дорад ва ин ғоя маро ба Масеҳ оварда расонд. вақте фаҳмидам ки Исо маро беҳтар медонад ва бештар дӯст медорад. ин ба ҳаёти шумо метавонад таъсир расонад. шумо медонед ки худо офаридгор дӯстатон медорад. пас чаро ба дигарон бовар намекунед ки онҳо низ шуморо дӯст доранд? аз барои падарам ва баъзеҳои дар гирду атрофам буда намегузоштам ки дигарон маро дӯст доранд. вале баъд фаҳмидам ки худо маро чӣ гунае ки ҳастам ҳамон тавр дӯст дошт ва ба хотири ин худро қурбонӣ кард. ӯ ташаббус нишон дод. ин фаҳмиш ба ман имконият дод ки дигаронро дӯст дорам ва бовар кардам ки маро ҳам дӯст медоранд. ин ҳаёти маро ба пуррагӣ тағйир дод ва метавонад ҳаёти шуморо низ тағйир бидиҳад.